имрӯза мақсади эфири моам як чизе ки як хабари хуше ки бародарои аҳли ислом ина алҳамдулиллоҳ чӣ хеле ки шумо медонед мо алҳамдулиллоҳ як ролика ки як киноа ки тарбиявӣ кардем ва ба бародаро ваъда кардем ки рӯзи шанбе иншааллоҳ ки сар метиҳем. ина ола алҳамдулиллоҳ дар чӣ мондагӣ меша премьерда мондагӣ меша ҳар касе ки медроя ина барои шумо нишон метиҳам чӣ хеле ки мебинед. барои дастгириётон ташаккури зиёд. агар ки бемалол боша шумо алҳамдулиллоҳ бидроен инами канали мо ина оли ман нишон метиҳем шумо да чӣ хел мешава и чӣ хел мешава и барои шумо ман нишон метиҳем худо хоста боша ва инчунин чӣ мекунам ана чӣ меган барои шумо нишон метиҳем ки чӣ хел бояд тамошо кунед. ина ҳозир дар премьер рафтагӣ алҳамдулиллоҳ вақте ки ютуб медароен канали мо медроен намиҷа ина нигаҳ кунед ки канали мо дромаден дидистина иҷа эфир рафтестай диди эфир ана канали мо медроен алҳамдулиллоҳ да главниш ваяй бародарон инамиҷа ҳозир барои шумо нишон метиҳам ана видеошда премьерашда вай истодаги ина гумроҳ инамиҷа мест медроен алҳамдулиллоҳ я лайк мемонен ина чӣ хеле ки мебинен аз шумо хоҳиш мекунем да барое ки пагаҳ кай мерава ба диққати ҳамаи шумо мерасонам ки пагаҳ иншааллоҳ соати вай мерава соати инҷа нависагия ина ба вақти Москва 19:00 21 соат пас иншааллоҳ премьер мерава пагаҳ худо хоста боша. аз шумо хоҳиш мекунем ки дар омада як лайк монен як комментария ягон чи як бинависен иншааллоҳ. ба чӣ хотир? ба хотире ки ҳамаи навор ба тоб бихеза ва дастгирии мисол ҳанӯ спонсорҳои мо шава мағозаи зиёратшо алҳамдулиллоҳ мо ҳам кору фаъолиятмон ки дар ҳамаи мағозаи зиёратшо ба хотири пешрафти кору бори мо мақсад шумо дастгирӣ кунем дар омада як лайк монен ки алҳамдулиллоҳ мо дар результат шава. ба ҳамин хотир ба диққати ҳамаи шумо мерасонам да бародарон. вақте ки шумо боз ҳам мегӯм ки сайти мо дуромаден алҳамдулиллоҳ ина нигаҳ кунед сайти мо ки дуромаден абдуллоҳ бобиевда худо хоста боша инами и прямой эфириш рафтисай лекин дар ина иҷаш ина нигаҳ кунед ки премьеришда филми гумроҳ номуша гумроҳ мондем филма алҳамдулиллоҳ дар омада ҳамиҷа як чи якта лайку ягон комментария бинависем барои дастгирӣ ва пешравии мо ва алҳамдулиллоҳ ҳозир ман суолои шуморо мехонам ки чӣ суол дорем. алҳамдулиллоҳ як дута суола мехонам худо хоста боша ягон суоло дошта бошен иншааллоҳ бинависен. ассалому алайкум акай абдуллоҳ ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. бародарои азиз акаҷон чӣ ба эфир камай эфир ки немеги бисёртар ки немеги. ассалому алайкум акай абдуллоҳ ва алайкум ассалом ва раҳматуллоҳ. алҳамдулиллоҳ ина моро 32 нафар тамошо дора. ба ҳамаи шумо тансиҳатию хонаводӣ мехоҳам худо ҳар ҷое бошен обод бошен. алҳамдулиллоҳ суолотона додан гирен ман суолотона иншааллоҳ як ба як хондан мегирам. сабо субҳ муборак шава акаҷон занона кушодем кор мекна. бале алҳамдулиллоҳ ҳиҷомаи занона кушодем алҳамдулиллоҳ бале кор мекна ҳамин улица братславская ҳамин подъезди хидмонда фақат мардона дар 12 этажа занона боша дар 22 этаж. алҳамдулиллоҳ ҳамун номрое ки ҳаст чӣ хеле ки ҳамун номро монбуд 977 фақат 042 4444 аз занона. касе ки мехоҳад ки агар дар Москва боша ҳамроҳи модаршон биёяд ҳамроҳи ҳамсараш мебиёяд иншааллоҳ инҷа 12 мардонаша 22 занонаш алҳамдулиллоҳ барои шумо кушодагем. имрӯза эфири мо ҳам ба хотири шумо боз ҳам мерасонам бародари азиз. алҳамдулиллоҳ инами филме ки мо тарбиявӣ ки кардем премьерда мондагӣ мешад дар канали абдуллоҳ бобиев медароем алҳамдулиллоҳ барои дастгирии мо 1 та лайк мемонем ина 14 та лайк шуда барои дастгириётон ташаккури зиёд миннатдор ҳастам ва чи як комментария менависем. баш чӣ хотир? ба хотире ки дастгирии мо кору бори мо мешава пешравии мо алҳамдулиллоҳ пешравии бародари шумо пешравии ҳамаи мо шумост ва инчунин намхе вақте ки медароен алҳамдулиллоҳ нигаҳ кунед ки дар сайти абдуллоҳ бобиев ина аввал ман барои шумо нишон метиҳам. агар ки шумо дар ютуб дуромаден агар дар канали мо обуна бошен хай хуш ба ҳолтон ва агар обуна набошен барои ки дар ютуб медароен алҳамдулиллоҳ менависен номи мора абдуллаҳ бобиев ина ставид ман инҷа навистагиам алҳамдулиллоҳ. вақте ки дуромаден ина и прамои эфире ки ҳозир рафтестай ва поёнишда чӣ мешава ва ина хел медроен дар ин сайт ки дуромаден алҳамдулиллоҳ ина видеошда нигаҳ кунед ки дар дуюм видеош анами гумроҳ истодаги ина филми гумроҳ фақат медроен алҳамдулиллоҳ яктан лайк мемонен барои пешрафи кори мо
الحمدلله خوب میشود. بسیار منندار هستم و باز هم میگردیم با روی جانب سوال های شما برادر جانای شیرین. انا که الحمدلله زبس کردی اکا جون یا چی خیل چرا انا ما بالا میخونم ان شاء الله. اینا ادریس سلام علیکم عبدالله جون. حجومه زنانه که شدی؟ بله الحمدلله که شدیم. خدا خواسته باشه در 22 ایتاژ همین اولیتسا با گفتم که در همین دکان خودم براتسلافسکی در 22 ایتاژ زنانه که شده. زپس کردی اگه جون یا چی خیلی؟ نه زپس نیست، فقط همین شما زنگ بزنین همون نمره رو گفتم که 977 040 052 44 زنانه هم به زپس هم اومدن گیرن. ساختی همین دکانی ما چی خیلی کمی هم وقت میومدن هم اومدن گیرن الحمدلله. یگون مایده زپس نیست، پروا نکنین. اگه جون توفه ها هسته در حجومتون؟ بله توفه ها هم از اول بود تا از هست و با میمونه. برای مهر و محبت زیاده شدن ما هم وقت توفه میتیم. کسی که حجومه میآید دکان ما خیلی اومده باشه اینا با بنویسه در افیر یا که در کامنتر بنویسه و اگر نه اومده باشه ان شاء الله اینا بس همه شما میرسونم که توفه داریم. چند نمونه توفه؟ 4 نمونه توفه داریم. از هم 4 نمونه شما چه خیلی که میخواید. باز هم افیر ما مقصد ما این است که در اومده در کانال عبدالله بوبیوف و کانال ما یوتیوب ده الحمدلله در اومده همین کینو را پگاه میبرویا با وقتی مسکو اینا نویسگی پریمیر ساعت 19:00 با وقتی مسکو، وقتی تاجیکستان دا 21 میشوه. اینا 21 ساعت پس ان شاء الله انمی فیلم میروه 35 مینوت دوغ زمانه دوغ همین روزای خیلی استوریش ان شاء الله که این ریال ثابتیه. ما برای شما میگم که ریال ثابتیه یعنی که بچه‌ای بود که اومد همه چیزا ما با چشم سر دیدیم، همه را گرفتیم چیکار کردیم، همه را الحمدلله چی انا سیناری کردیم و فیلم کردیم. خیلی شما خودتون ان شاء الله پگاه شنبه ساعت 19 که میروه ان شاء الله میدروین تماشا میکنین و با خلاصتون در همین کامنتر مینویسین که همین دوغ زمان هست یا نیست. ما با عزت نفس یگون کس نمیرسیم. هر چیزی که بود در همین استوری خودمون که اومدن همین چیز شید ما همین چیز را سیناری کردیم بروردیم. فقط شما ما گفتم میتونم که فردا ان شاء الله بعد از تماشا کردن همین فیلم گمراه که ساعت 19 میشوه، اینا 19 با وقت مسکو 21 ساعت پس سر میشوه ان شاء الله. فردا با وقت مسکو 19 با وقت تاجیکستان 21 شما میبینین با ان شاء الله که همش خلاصش میبرورین. در زیر کامنتر فکراتونو بنویسین. این ان شاء الله. السلام علیکم اکا نمره دستیت خطونا در کار فدیا جان برادر در شما صدقه بسیار بیاین. ما داینم نمره داینم دکونه نمی 977 040 22 دامی دکان ما کجون زنگ بزن ان شاء الله دامی اتفیت میتیم جواب میتیم. برای چی نمره خودم وچنم بزوچ نیای تلفن رو برداشتن نمیتونم شاید به حیث خفگی شما میشوه. میریم دلشی داگیجو چیده برای سر یا دهن گپ نمیزنی چی میگه نفهمیدم. عبدالله با پیش سلامت باشی. سلام علیکم در سنت پترزبورگ. الله برکتون تیا برادرها هر جایی باشین سنت پترزبورگ با نداونا بدیم. الله برکتون تیا با ان شاء الله نداریم پوینده بریم برادرها دعوت کیسیان خوش به حالشون بهترین برادرها در سنت پترزبورگ خوش قبول میکردن. هر جایی باشین برادرام زنده باشین. اکای عبدالله جون در ای اکای حبیب جون بدای کو در کینو حبیب جون هست گلوس میگرانت هم الحمدلله برادر ما در این کینو وجود داره. در این کینو ما برای شما میگم خیلی قبل خانموزی. سلام علیکم اکای عبدالله سوز خوبی لیکن بهترین کار کرده کی فیلم تربیوی. بله الحمدلله در این فیلم اشتراک میکنه رحیم جان پروداکشن حبیب الله الحمدلله خودم و خیلی در فیلم میزنی موجود که اشتراک کرده بود در بچه شدی نمازد و انمان اشتراک میکنم. سلام علیکم اکا نمره دستتون داشت شما صدقه فرد جان بیاین نمره این نمره را سخنید که الحمدلله این نگاه نمره سخنید که 977 پلس 7 977 049 4 تا 2 22 همین در این بسیار وقت یعنی که در همین دکانم ما ان شاء الله پرسین که همینجا باشم شما در جواب میتین در شما صدقه. اکا التماس نمیشه که هم رحیم پرو دفع کنه باور کن همون چی میبینم رنگی دلاری شیطان در اینه. الله جزای خیرت یا سطور خیلی نمیدونم یگون نقصان و یگون کمبودی در مسئله رحیم جان من نسبتی من نکرده من خاطر هیچی گفته نمیتونم. خیلی عقیده شما نمیدونم چی فعل و رفتارش به شما معقول نشده لیکن بهترین شخصیت در حیات ما قطعیش الحمدلله این 1 سال قریب تا 2 سال میشه برادری دارم یگون کم کستگی همون شخصیت ندیدم. بهترین شخصیت ما در حیات باید انسان ها را طرز همون فعل و رفتار خوب شو بیشتر گپ زنیم زیرا که
агар ҳамин иқак хубӣ дошта боша ҳамин хубиша гап занем хубиша бисёр шуда мерава агар ки ин иқак бадӣ дошта боша бадиша гап занем бад шуда мерава ба ин хотир намедонам ака ба саволи шумо чӣ бигӯм бародарам беҳтарин инсон ай раҳимҷон барои ман беҳтарин ака намедонам фикр акадаи шумо ай бо салому алайкум ака номерои даститона дар шумо садқа салому алайкум созин алҳамдулиллоҳ ҳар нафаре ки нав ба эфири мо омадан мақсади эфир кардани мо бародарои ширини мо ин аст ки чӣ хеле ки ба шумо гуфтум мо филми тарбиявӣ бивардем ба разои наздик мо трейлершам сар дода будем ва ин иншаалло премьерша пага рӯзи шанбе ин инҷа навистагиай соати 19 ба вақти Москва дастгирии шумо чи ай бародаро дар канали мо медуроен Абдулло Бобиев да ҳами чира кинора якта лайк мемонен ва ягон комментария менависен иншаалло паго шанбе дар Москва вақти Москва соати 19 мерава дастгирии шумо лайк комментария ба хотире ки видео ба топ мехеза ва чӣ мешава пешравии кори мо мешава пешравии кори мо пешравии кори шумо бародар яъне ки муъмин бародари муъмин ҳамиай як чизи хубе ки дар ман дахтон хостум дар шумо ҳам мехоҳем шумо ки дахтон хостем дар ман бояд бихоҳед ба ин хотир дастгирии шумо ҳам ҳамиай ки бародарҷоно дуроен ҳамин филми тарбиявӣ ҳамин филми гумроҳа шумо якта лайк бимонен инҷа дар алҳамдулиллоҳ ина 19 та лайк шуда ҳозир бо як чӣ мекунем и аз 19 тан зиёд ина нигоҳ ка филми ина нигоҳ ка сайти Абдулло Бобиев ҳам хе диромаден агар касе обуна боша беҳтарин агар ки обуна набошен вақти диромада обуна бошен ва ин филма ина алҳамдулиллоҳ нигоҳ кун ки 24 та лайк шуда бисёр миннатдорум шояд то пагоҳат 1000 та лайк мешава бо бениҳоят вообще машааллоҳ мешава мақсад ки дастгирӣ мешавад ина иншаалло бо мехонам дар чиҳои шуморо ана комментарҳои шуморо ассалому алайкум ва раҳматуллоҳ ака мо бачаҳои химаш салом екатеринбург химаш саломат бошанд обод бошанд аллоҳ баракат отия беҳтарин ҷой ма дар уҷа алҳамдулиллоҳ ки екатеринбургда дар у химаш правай водительский ма гирифтагиём беҳтарин ай салом бигӯ ҳамаи бародароро салом бигӯ ҳар ки мебинӣ иншаалло саломаш бигӯ ака аблоҷон барои ҳиҷомаи занона як мефаҳмондед саломат бошед бародарам барои чи барои пурсусуроғ ки бисёр буд мо ҳиҷомаи занона дар ҳамин улица Братславский ки ҳиҷомаи мардона дорем дар ҳамин падезмон дар ҳамин этаж фақат фарқ мекунад дар 22 этаж гӯй кардагем бори дигар мегӯм ҳар он нафаре ки нав омадан эфирда бори дигар ба шумо мегӯм иншаалло ки номро муроҷиат кунед дар хизматан худохоҳ раҳим абдураҳмон салом ака барори кор шумода аз номи бачаҳои ноҳияи лахш саломат бошен обод бошанд ҳамватанон худут нари ака Абдулло саломат бошед бародарам далеҷон табаров салому алайкум ака доруи риш ҳастай бале ба ҳамин номрои мо иншаалло муроҷиат кунед дорои риш миноксидил ҳаста алҳамдулиллоҳ биё бародарам биё абдураҳмонҷон салому алайкум ака чанд сум боша ҳозӣ ана бародарои ширини азизу арҷуманд он нафаре ки ба эфир омадан хай боз ҳам мегӯм барои дастгиритон миннатдорум суолҷавоб иншаалло барои ин филми гумроҳа филми тарбиявиро барои бародаро кардем иншаалло ҳам дар ғарибӣ ҳам дар ҳамиҷо ҳам дар ватан ҳамин филме ки тарбиявӣ ки мо кардем ба ҳама дахл дорад ба он нафарҳое ки хай шумо худтон тамошо кунед ва ба фикру ақидатона дар ҳамин поёни виднавор бинависен ина 26 та лайк шуда бисёр миннатдорум вақте ки пагаҳ соати 19 ба вақти Москва тамошо мекунед алҳамдулиллоҳ бинависен фикру ақидатона ки ҳамин чиз рафтеста ҳозир дар вақти замон ё не мо ҳам ҳар чизе ки ин воқеаи аслӣ ай бори дигар мегӯм воқеаи аслӣ ай ҳар чи шид мо ҳамро гирифтем чӣ кардем воқеаи аслиро гирифтем кино кардем яъне ки барои шумо пешниҳод кардем паго иншаалло мерава фақат аз шумо дастгирии шумо ҳамия ки ба як лайк мемонем ки навор ба боло бихеза ва пешравии кори бори мо шава саломат бошем бародаро ака киноя ба забони русӣ тарҷума мекунем агар ягон кас боша ҳам филмои моро мо ҳамин ята дорем ҳам филми зани муҳоҷир ҳамин филми гумроҳе ки пагаҳ иншаалло меброя агар ягон нафаре ки боша ки ҳамин кора бикуна ягон ҳамн ҳастанд ку мо алҳамдулиллоҳ омодаем ки маблағша пардохт бикунем ҳамин ки филмои тарбиявиро бигира ба забони русӣ куна ҳам қирғизо ҳам қазоқҳо ҳам средни азия тамошо кунанд ҳам русо тамошо кунанд ин ҳамаш доғи замон айда мақсад бо як кас тамошо мекунад бениҳоят хуб мешавад тарбияи хай чӣ хеле охи бо алҳамдулиллоҳ хуб мешава акаи Абдулло шумо медонед бояд ба липецкий област ҳиҷомагирӣ биёед бале липецкида иншаалло агре нагуфта намонам липецкий рӯзи 10 худо хоҳам мо меравем касе ки дар липецкий аста ҳиҷома
بیاین ان شاء الله من نمره رو میگذارم در استوریو ما میمونم باید نواری کوتاه میکنم روزی دهم ما میریم لیپیتسکی هر کسی که میخواد هجومه بکنه ان شاء الله ما آدرس رو میپرتویم یا که به خونه میریم ان شاء الله یک روز دو روز سه روز چند روز که باشه در خدمت برادران در لیپیتسکی هستیم ما یکم بار میریم لیپیتسکی اوبلاست که جدای همینجا میگن 600 700 کیلومتر ان شاء الله میریم روزی دهم ایون این روز هفتم ان شاء الله پگاه هشتم кино را тамошо мекунем кино ин филми гумроҳа иншаалло соати 19 лайкора фаромӯш намекунем ва иншаалло рӯзи даҳум омода мешем ба тарафи чи липеск мерем худохоҳ ҳиҷома бародаро даъват кардиган мерем иншаалло даҳум хонаҳошон ҳиҷомашонро мегирем мо самта бериад хуб пеша гирифтесем ояндада ҳар касе ки мехоҳад ки биёя моро даъват бикунад 100 километр 200 километр то 700 километр рафтем то питер рафтем то екатеринбург ам иншаалло рафта будем бо мерем даъват кунанган иншаалло мерем ҳиҷомашонро мегирем мардум усода кор кунанд ҳалол аст ё ки ҳаром бародари ширинам и саволтона ягон аҳли илм дабтин ака мо аҳли илм нестем бародари ширин забонам ака салому алайкум иншааллоҳ кор ҳастай акаҷон саломат бошин ҳоҷи ҳиҷома дар люблино кор кадестай гуфтаниум хутона дар ҳиҷома бале инами ма дар ҳиҷома ами люблино улица братславская 6 инами дукони худмон алҳамдулилла ма дар дукон шита эфир кардистам биёен марҳамат ина бо меҳмон омадина звоноки дар ҳамарӯза бисёр вақт ман ҳамин ҷаём як корҳои беруна мешава хай берун мебинам лекин бештари бештар ман дар ҳамин ҷаём ака абдулло барои ҳиҷомаи занона як мефаҳмондед ака суроғаша гуфтум ку ҳиҷомаи занонам мардонам ҳардаш дар ҳамин улица братславская 6 чорум подъезд код домофон 333 в мардонаш код домофони занонаш 404 в мардона 12 этаж занона 22 этаж дар хизматем ба пеш саломат бошед ассалому алайкум бачаҳои питер саломат бошед аллоҳ баракатон тия ҳар нафаре ки нав дар эфири мо қарор дорад бародарони ширин забонам эфири мо мақсадаш ҳамея ки бародаро мо як филми тарбиявӣ бароварда истодаем пагаҳ иншаалло ба вақти москва ина соати 19:00 мерава пагаҳ бегаҳ худо хоҳад ба вақти тоҷикистон соати 21 меша даромада тамошо кунед дастгирии шумо ба мо чӣ мешавад даромада як лайк монед ва мнение хитон яъне ки дар комментария фикру ақидаи хитона масъалаи ҳами филмда бинависед ин филм дар канали мо мешавад абдулло бобиёв инам хеле ки шумо канали мо обуна бошед хуш ба ҳолтон ва агар обуна набошед обуна бишавед ва ина хел медароен алҳамдулилла видеора ина филми гумроҳ инамҷа дар премьер истодагия ина до премьери 21 часов навистагия 21 соат пас иншаалло пагаҳ иншаалло ба вақти москва соати 19 сар мешавад ина 29 та лайк шуда бисёр миннатдорум ва комментариҳоша мебинем ки бо чанд та комментария 4 та комментария бисёр миннатдорум аз ҳамаи шумо миннатдорум ина алҳамдулилла медорум лайк мемонам худо хоста боша ина нигоҳ кунед саломат бошед ана ки боз ҳам рӯ мегардем ба ҷониби комментариҳои шумо бародарои ширинам мардуми мусалмон дар ира хонда будем ана ҳози салому алайкум ва алайкум ти кто панацис я панаци таҷик алҳамдулиллаҳ салом ҳиҷома чанд пул як бор аксия кунен арзон кунен илтимос бародарои ширин забонам биёед мо иншаалло шуморо хафа намекунем ҳар он нафаре ки ку мо меояд дукони мо вай меҳмони худояй вай меҳмони худоро мо гиромӣ медорем чӣ хеле ки бародармон муҳаммад иқболи раштӣ гуфтагия ки меҳмон ки атҳои кирдугор аст ҷонҳо зибарои ӯ нисор аст андеша зилаҳзаҳои мурдан меҳмони худои хеш будан ҳар он нафаре ки дукони мо қадам ранҷа менамояд ӯро мо гиромӣ медорем баъзеҳош буд ки гуфт ки мо надорем гуфтем хуш ба ҳолу ҷону қатӣ баъзеҳош буд ки минат намекунем мо дар хизмати бародарои тоҷики худмон мусалмонои худмон ҳастем ба хотире меоям мега акаҷон айраи дур омадам ман ҳамҷа иҷозата ки бестам мисоли 6-7 соат ба ман палёд мекунам ба ман бирам аэропорт ҷонум қатӣ баъзеҳош омадан пул надорем гуфтам бепулшам кардем баъзеҳош омадан гуфтан 1000 сум дорем 1000 сумшам кардем атак ҳиҷомаи мо алҳамдулилла вақти муайян дора ҳар он нафаре ки омадагия медона ки чанд пула ва бо ҳатман чӣ дора мисол туҳфа дора 4 намуд гуфтум дар болоку 4 намуд туҳфа дора ҳай ҳамун 4 намуд кадомеше ки худат мехоҳӣ анамша интихоб мекунӣ метием та ассалому алайкум ҳиҷома бораи салому алайкум ҳиҷома чанд пул ира гуфтем бародари ширинам салому алайкум хориҷон сарбаланд бошӣ саломат бошӣ
аллоҳ баракатон тия. Хай, аллоҳ баракатон тия бародарои ширини ма. ва эфира ба сомон мерасонем. Мардуми мусалмон дар ира гуфта будем бародар. Салому алайкум ҳиҷома. Ира гуфтум бародар. Брати ки дар Кашира, аз Кашира. Саломат бошӣ. бародарам азиз ва арҷуманд Муҳаммадҷон Таҷика. Хай, хулосаи гап наҳора ба охир ҳар он нафаре ки ба эфири мо наомад, худованд тану ҷонтон сиҳат боша, ҳар ҷое бошен. Мақсади имрӯзаи эфири мо ҳам ин аст ки мо фардо алҳамдулиллоҳ як наҳори тарбиявӣ кардагем, як филми тарбиявӣ кардагем бо номи Гумроҳ. Ҳамаро дар омада дастгирӣ мекунем, тамошо мекунем, фикру ақидаи худтонам менависем. Дастгирии шумо ба мо чӣ мешавад? Фақат ҳеҷ чиз, фақат медори я лайк мемонӣ ва як комментария мененета, менависа ки ҳамин филм писанд омад ё не. Яъне ки далели шумо ҳамин филмҳоро ҳам хел тарбиявиро пешниҳоди шумо бикунем ё накунем. Ҳамин қай. ба хотире ки спонсори мо ҳамин мағозаи зиёратшо ки мо дар инҷа кор мекунем, ризқи рӯзии фарзандакамон аз ҳамин ҷа меёвем. Ҳар он нафаре ки меоя ҳиҷома мегира, мисол хизматшон мекунем. Ин ҳами кори бори моя. Пешавии кори бори мо ҳамияе ки шумо вақте ки мемонед ин навор ки дар тоб мехезад, иншааллоҳ пешавии кори мо мешавад. Дилгармии мо мешавад. Дилгармии ки мешавад? Спонсори мо ки ин ҳами ҳиҷомае ки дар инҷа ман кор мекунам худам лично. Касае ки мехоҳанд иншааллоҳ биёянд, ин алҳамдулиллоҳ биёянд. Бисёр вақт ма дар ҳамин улица Братславская 6 дар ҳамин ҷо ҳастам, иншааллоҳ суҳбат мекунем. Хай, шуморо дар худом меспорам. иққадар аллоҳ баракатон диҳад. ира бие иққадар смс бисёр ай бовар ки ман ҷавоб дода наметавонам ҳама ира. Хай, як хелошам мехонам. ин Насим Таҷика нависад. Ассалому алайкум бародар, хуб соси хуби Тенҷи? Иншааллоҳ алҳамдулиллоҳ хубам. Шумо чӣ хелан хубен Тенҷен? як Ҷамолиддин навистае ки бародармон ки ака салом, саволи ман дар бораи исломи ака мумкин ай ака чи дар дораи исломӣ дар бораи де нависаги хай ака ҳамро хушутар менависем, иншааллоҳ ҷавоб метиҳам. Хориҷон ма навиштаистам мехонӣ? О Нуралӣ хондестам, иншааллоҳ. Зинда бошӣ ака. рӯзи якшанбе кор мекунӣ ака? Бале, рӯзи якшанбе кор дарем алҳамдулиллоҳ. биёед марҳамат кунед. Комрон Юсуф, салому алайкум. Эй ҷонум фидои ака Абдулло, саломат бошен, аллоҳ баракатон тия. худованд нигаҳбонтон боша, аллоҳ баракатон тия. ака Абдуллоҷон, китоб ҳам мефурӯшед шумо? Бале, китобҳои Қуръон тарҷумаи узбекӣ, тоҷикӣ, русӣ ҳаст. китобҳои Қуръон алҳамдулиллоҳ. ака ватан дорем, ватсап дорем? Бале, ватсап дорем. номерои дукон монда, иншааллоҳ бинависен дар ҳамин 4-2-22 алҳамдулиллоҳ. бисёр вақт меҷаем ака. Нуралӣ ака наркала бугӯ, саломат бошӣ. Ки бошад ака Нуралӣ? Чи наркала? аллоҳ ҷазои хайр тия. сайтиш наркала буда. дар гапоиш бошӣ ака. дар паноҳи аллоҳ бошӣ. саломат бошен, аллоҳ баракатон тия. хай, ба фикрам ки эфира алҳамдулиллоҳ 23 минут шид. шуморо дар худом меспорам. дар омада эфира боз тамошо бикунен. фикру ақидаотона иншааллоҳ дар масъалаи ҳамин филм бинависен. ҳар чизе ки нофаҳмоа иншааллоҳ ман ҳар як комментарияро мехонам. комментария дар зери наворомо дагира мехонам. бисёрша мехонам. хай, ҳар касе ки хуб менависа хуш ба ҳолош, ҳар касе ки бад менависа хуш ба ҳолош. зеро ки мо комментиҳоамонро аз зери ҳамин комментария менависем, мегирем. ҳар ӯ комментиҳое ки ҳастанд мо дар зери комментария хонда ва ислоҳ мешем. хай ака, дар ин дунё чӣ мега? ҳар кас ки бад кард ба худ кард, ҳар кас нек кард ба худ кард. худованд ҳамаи мо шуморо бабахшад. бахшандаву меҳрубона, иншааллоҳ умедворам ки мебахшад. хай, алҳамдулиллоҳ, дар паноҳи аллоҳ бошед. гуфтию гапҳо тамошо бикунед, фикру ақидаотонро бинависен. ина алҳамдулиллоҳ мебинем ки чанд қа дастгирӣ шуда бо якта чӣ мекунем, мақсад ки мебинем ки чанд қа лайк шуда, чанд қа комментария шуда. ина филми ҳунарии Гумроҳ алҳамдулиллоҳ 32 та комментария. ман умедворам ки тобага хеле ла мешавад. шуморо дар худом меспорам. интизорем бо то эфирҳои оянда. аз ин ҷониб пас ман иншааллоҳ ки кӯшиш мекунам бисёр вақтҳо бидорам эфир. инҷа бисёри касо мебинам шабҳо бегоҳиҳо бисёри касо эфир медаромадиянд, суҳбат мекардиянд. мо алҳамдулиллоҳ аз ин ҷониб пас кам кам дорамада эфир мекунем ва қатъи шумо ҳамсуҳбат мешем. ҳар чизе ки каму костагӣ дар гуфтори ман буд, ман аз шумо манзарат мепурсам. аллоҳ бахшандаҳоро дӯст медорад ва ҳар чизе ки дар рафтори ман аст, аллоҳ шуморо бибахшад. шуморо дар худом меспорам иншааллоҳ то эфирҳои оянда. пагоҳ иншааллоҳ соати 19:00 бо вақти Москва ва 21:00 бо вақти Душанбе филма якҷоя тамошо мекунем.
فکر و عقیده‌مون رو در زیر کامنت‌ها می‌نویسیم و دستگیریاتون را بسیار بی‌ندار هستم. الله دنیا و آخرتتون رو آباد زیبا بسازه. السلام علیکم و رحمت الله. ما الله خیر که جناب. الله برکت.